бардора ва похӯро ба хотири моҳи шарифи рамазон якта компанияи таксӣ ёфтум, ки ай Москва границаи Самара мебарад шуморо ва мегардона мебиёра. Барои гузаштани граница номери ин бародар дар болои экран ай. ин бародар да зан занен, ай номи канали Акаи Фахриддин ё бародари тоҷик гуфта гап занен. Ин бародар занҳоро 5000 модароя мебарад, бародароя бо нархи 6000 ба граница. Маркиза низиатиха. Так что касе граница раҳакӣ бошен, ин пишак омада дар пеш машида. Касе граница рафтанӣ бошен, метавонед дар рақамҳо зан занен. 5000 гарантияш катӣ, ки мисол нарха дига намекунад раҳбара. Ва барои занҳо 5000, барои бародаро 6000. аллои меҳрубон шуморо нигаҳбон боша. Ободу сарбаланд бошед. Ман дар хизмати шумо ҳамавақт бошед.